бародарои азизам, ман доимо дар фикри он местам ки чиба бисёр одамо дар ҳамин дунё худаш ёфта наметод, чиба бисёр одамо муваффақ шуда наметод. як бор дунёба мебии, беҳтар аст ки зиндагӣ хуб барӣ, беҳтар аст ки хушбахт зиндагӣ кунӣ. ман доимо ин савола метиҳам, чиба вақте ки мен доимо савола дода гашта фикри бисёр кардам, ман хулоса биомадам ки бисёртар одамо 90% зиёдтари одамо ҳамон истеъдоди худованд додагия истифода намекунад. худованд додагӣ чизе истифода намекунад, ин боигари асосии худаш истифода намебарад, лекин гумон мекунад ки вақт агар ки вай одам мошинфурӯшӣ карда бошад, манам мошинфурӯшӣ кунам мешам. То есть дигарро копировать мекунад. Акун мумкин ки вай мошинфурӯшӣ ҳавай худованд вай ба истеъдоди вай ба додагӣ бача бошад. Ини шумо мумкин набошад. барои ҳамон шумо ба вай он результате ки шумо мехоҳед, натиҷае ки мехоҳед намешавад. барои ҳама қадар бисёр одамо дилшикаста мешаванд, рӯҳ афтода мешаванд, бисёр одамо аб баҳраш мебуроянд, бисёр одамо мегӯянд нашуд, намешудааст. аб баҳраш мебуроянд. Дидед? аб баҳраш мебуроянд. тез аб баҳраш мебуроянд. бо дигар кори дигар мечаспанд. бо аб баҳри неш мебуранд, бо як кори дигар меқапанд. бо вай аб баҳраш мебуранд, бо як кори дигар меқапанд. ҳамин хел ҳар кора мешаванд. баъд ягон ти ҳамин короба мутахассис шудан наметавонад.